салом азизон, имрӯз ҷумъа аст, рӯзи охир дар ҳафтаи корӣ ва боварӣ дорам ки қабл аз он ки шумо ба истироҳат биравед, ҳатман барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо мекунед ки баъд аз тахминан 2.5 соати дигар дар Озодӣ видео канали махсуси мо дар YouTube пешниҳоди шумо мешавад. Ва дар ин барнома имрӯз чӣ дорем? Баҳор омаду боз аблава сар шуд. Оё ҷавонони Тоҷикистон воқеан ватандӯст нестанд ё ин ки мақомоти интизомӣ хати қирмизро мегузаранд? ба масҷид бо либоси танг наоед. Зоҳиран талоши пайдо кардани созиш байни мусулмонони ба истилоҳ модерн ва муҳофизакор боиси пайдоиши як баҳси нав дар ҷомеаи тоҷик мешавад. Аввал Фидел ва ҳоло Раул Кастро. Билохира давраи раҳбарии сулолаи Кастроҳо дар Куба ба поён расид ва ин кишвар президенти наври худро интихоб кард. Дар миёни чор дарё тахтабанд шуданд. Агар дар гузашта ширкатҳои мобилӣ даромадҳои ҳангуфт доштанд, ҳоло ин даромадҳояшон аз онҳо кашида гирифта мешавад. Тармими мадрасаи олими додхоҳ дар шаҳри Панҷакент. мақомоти ин шаҳр мехоҳанд ки ин ёдгории таърихии фарсудашударо ба осорхона табдил бидиҳанд. Ин танҳо чанде аз хабаргузоришҳои Радиои Озодӣ аст ки ҳоло ман ба шумо гуфтам. Хабаргузоришҳои дигар дар пеш аст. хулоса моро баъд аз 2.5 соати дигар дар Озодӣ видео YouTube пайгирӣ кунед.